зиёда аз нисфи мухлисони футбол мехоҳанд ки Лионел Месси қаҳрамони ҷаҳон шавад ва дар охирин ҳунарнамоиаш муваффақ гардад. ба назар чунин мерасад ки орзуи ҳамон мухлисон амалӣ нахоҳад шуд. пеш аз оғози мусобиқа дар Қатар Аргентина яке аз муддаёни асосӣ барои қаҳрамонӣ дар ҷоми ҷаҳон буд, вале ҳоло бошад на он қадар. бояд оҳиста оҳиста худро омода кунем ки Месси қаҳрамони ҷаҳон намешавад. барои чӣ? ҷоми ҷаҳон идома дорад. имрӯз дар даври дуюм бозии марказӣ миёни мунтахабҳои Англия ва ИМЕА баргузор мешавад ки шадидият бештар дар майдон дида хоҳад шуд. ба фикри шумо Англия ба дарвозаи ИМЕА чанд гол мезанад? ба ссилкаи дар зери навор гузоштаи мо дароед ва аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфуд. ба ҳама муваффақият. сараввал бозӣ бар муқобили Арабистони Саудӣ тамоман бо ҳисоби ҳангомавӣ хотима ёфт. Арабистони Саудиро аутсайдери гурӯҳ меномиданд ва Аргентина бояд ба осонӣ аз гурӯҳ мебаромад. вале мунтахаби осиёӣ сенсатсияи калонеро дар футбол кард. акнун қиин шудааст фикр кунем ки Аргентина аз гурӯҳаш мебарояд. ҳунари бозингаронро дар майдон бинед. Месси ба он монанд нест ки талош баҳри зебо хотима додани карьерааш бошад. дар аввалин бозии ҷоми ҷаҳон рекорди 36 бозии бебохташон ки тӯли 3 сол идома дошт вайрон карда шуд. албатта ин барои Месси муҳим нест ва мехоҳад ҷомро ба ҳар қимате ба даст орад. ҷиҳати дигари масъала ин бутсиҳои тиллоӣ мебошад. не, он бутсиҳои тиллоии зиёди Мессиро дар назар надорем. мо онеро ки дар бозӣ бо Арабистон дар пои Месси дидем гуфта истодаем. бутсии тиллоии Adidas X Leyenda ки аввалан дар ҷоми ҷаҳони 2006 ба чашми мардум расида буд. ҷои аҷибашро ҳоло ба шумо мегӯем. он бутсиҳо кам муваффақият ба футболбозон медиҳанд. чаро ин гапро гуфтем? кадоме ки ин бутсиҳоро дар ҷоми ҷаҳон мепӯшад одатан ноком мешавад. соли 2006 Зенедин Зидан дар бозии муқобили Италия дар пой ҳамин бутсиҳоро дошт. хайр шумо хуб медонед ки бо чӣ хотима ёфт он бозӣ. Зизу финалро ҳам аз даст дод ва ҳам дар охирин бозии карьерааш бо корти сурх гусел шуд. дар хотир оред ки Зидан пеш аз мусобиқа гуфта буд ки охирин мусобиқа барояш мешавад. Месси ҳам ин суханонро дар назди рӯзноманигорон гуфт. вазъият безеб. дӯсти наздики Месси Неймар вақте ки бутсии тиллоӣ дар ҷоми ҷаҳон пӯшида буд ҷароҳат бардошт. бозӣ бар муқобили Колумбия дар чорякфинали соли 2014 барои Неймар хотимаи мусобиқа шуд. бозингари асосии Бразилия маҷбуран тарки майдон кард. духтурон вазъи ӯро бисёрам вазнин гуфта буданд ва медонед аз куҷо бало ба сараш омад? аз оне ки бутсии тиллоӣ дошт. Мессиро ки ҳама мунтазир буд ғалабаи осон ба даст меорад, ба майдон бо бутсии тиллоӣ баромад. ин аломати хуб надошт. ду мисоли овардаамон исботи ин гуфтаҳо мебошанд. Месси барои ба мақсад расиданаш бояд аз ҳад зиёд талош варзад, ҳамчунин тамоми дастаи Аргентина. беҳтарин бозингари Аргентина, легендаи мунтахаб Лионел Месси бо чунин рафти кор чӣ хел муваффақ ба ғолибият мешуда бошад? хайр, мо бояд ба як чиз розӣ шавем ки Месси дар карьераи худ наметавонад ҷоми ҷаҳонро ба даст орад. соли 2014 беҳтарин имконият барояшон буд, вале истифода бурда натавонистанд. ин навбат бошад тамоми ҳайат муқобили саудиҳо ночор монданд. моро хато нафаҳмед. мо албатта ки мехоҳем легендаҳои футбол ба ҳадафи худ расанд. мақсади видео умеди касеро куштан не, балки ба ҳақиқат шинос кардани обуначиёни худ мебошад. ба ҳар ҳол шумо чӣ фикр доред? оё Месси қаҳрамони ҷаҳон мешавад ё не? як-ду ҷумлаи баодобона дар комментария нависеду шанси Аргентинаро қайд кунед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.